инак мактубе дорам, ки бозам дар бораи рашки зан нисбати шавҳараш. Марҳамат, гӯш кунед, фикрҳоятонро нависед. Ассалом апаи шаҳлоҷон ва кулли хонандаҳо. Бароятон саломатӣ мехоҳам. Маро волидайнам ҳанӯз ҳангоми 18 сола буданам ба як шиносамон ба шавҳар доданд. Рости гап, аз соати аввали бо домод рӯбарӯ шудан ӯро дӯст доштам. хаёл мекардам, ки солҳои сол ӯро мешиносам. Бо як орзуву ҳаваси зиёд зиндагии оилавиамро оғоз кардам. хусру хуштоманам ҳам одамони хеле хуб буданд. он қадар хушбахт худро эҳсос мекардам, ки бо сухан тасвир карда намешавад. аммо шавҳарам бо баҳонаи дар шаҳр корам зиёд аст, гӯён дар 2 ҳафта як бор ба хона меомад. боре ба ман рӯи рост гуфт, ки туро дӯст намедорам. ман аз рӯзи аввал ба падару модар гуфта будам, ки маро надида зан надиҳед. ман дар шаҳр дӯст дошта дорам, маро бубахш. ин суханони шавҳар ба дилам мисли ханҷари тезе халиду маро аз худ бехуд кард. зор гиристаму, аммо ба хусуру хуштоманам сирбой надодам. он қадар шавҳарамро дӯст медоштам, ки ҳозир будам худро барояш бикушам. боре телефонашро бе иҷозат гирифта ба рақами ҳамон духтар, ки акси зебояш намудор буд, занг задам. ӯ бо садои маҳин алло гуфт. мани мубталои рашк гӯширо бардошта ҳақораташ кардам ва гуфтам, ки шавҳари ман аст ва дигар бо ӯ гап назанад. ин духтар оромона гуфт, ки ба шавҳарат гӯй, ки домани маро сар диҳад. бегоҳӣ шавҳарам аз кор омаду чунон лату кӯбам кард, ки мадори хестан накардам. гуфт, ки агар ин дафъа ба ин духтар занг мезанӣ, ба ту ҷавоб. мани побанди рашк ҳамону занг мезадам. баъди бори 10 занг заданам ин духтар гӯширо гирифта гуфт, ки чӣ мехоҳӣ? гуфтам, ки ман зани Шамшодам ва туро дидан мехоҳам. духтар бозам оромона гуфт, ки илтимос ба ман кордор нашав. пеши роҳи шавҳаратро бигир. вале ман боз ӯро дашном додам. рӯзи дигараш шавҳарам омада маро пеши падару модараш талоқ дод. бору буғчаамро гирифта ба хонаи падар омадам. дери нагузашта Шамшод ин духтари дӯстдоштаашро бо тӯю тамошо ба хонаашон овард. аз рӯи шунидам зиндагии хуб дорад. ман бошам аз рӯи рашки ноҷо шуда хонавайрон гардидам. барои ишқи Шамшод сохтам. падарону модарони азиз, пеш аз он ки фарзандонатонро ба издивоҷ даъват мекунед, аввал дили ӯро пурсед. бедилӣ дар зиндагии зану шавҳарӣ бадбахтӣ меорад. бо салом, Шодигули Пайравзода аз ноҳияи Вахш. дӯстони азиз, ин мактуб маро ба андеша овард. имрӯз қисми зиёди хонавайрониҳо аз ҳамин сабабҳо рух медиҳад ва мебояд, ки падару модарон сари издивоҷи фарзанд ҳамеша бо андеша бошанд. дар ҳамин ҷо бо шумо хайру хуш мекунем.